ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Думти Ҷеннуи ман Шаҳроб. Айни замон қарор дорем дар Мардон тамошобинони гиромӣ. Аз ин тараф меравем 46 микрорайон мешавад. Мактаби нав, мактаби рақами 99 ва аз ин тараф Гипрозен дӯстони азиз. Хонаи Имрӯзамон дар Мардон ҷойгир аст, кӯчаи Борбад 94. бениҳоят як минтақаи хуб аст дӯстони азиз. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона, мағозаи хӯрокворӣ, мактаб, садик, стадион, бозор ва дигар чизҳо дӯстони азиз. Марҳамат, бисёри бад гап намезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 5 ошонаи иборат мебошад. Хонаи Имрӯзамон дар 5-ум ошонааш ҷойгир аст. Мана ҳамин трезош мебошад, ҳам аз ин тараф треза аст, ҳам аз он тарафи дом. Минтақаи хуб мебошад дӯстони азиз. Дар он ҷо садик аст, мактаб ва дигар чизҳои даркорӣ ҳамаашон дар наздикии хона мебошанд. Минтақаи ором, минтақаи обод аст. Мардон, кӯчаи Борбад 94. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Ҳама тамошобинони гиромӣ, худи хонаи фурӯшӣ, се хонага бо масоҳати 70 метри квадратӣ бо ҳисоби балкон дӯстони азиз дар 5-ум ошонаи бинои советӣ. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Нархаш хуб аст барои се хонага дӯстони азиз ва боз хотиррасо мекунем ки нархи хона савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. Марҳамат, абзор мекунем. Якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. Дар ин ҷо дуюм коридор аст, ҳамом, ҳоҷатхона ва дар он ҷо кухни ва як балкони калон дӯстони азиз. 70 метри квадратӣ бо ҳисоби балкон ва 60 метри квадратӣ бе ҳисоби балкон мебошад дӯстони азиз. Марҳамат. Хона таъмири кӯҳна дорад. Аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. Якум ҳуҷраи истиқоматӣ дӯстони азиз, батареяи отопленӣ ҳаст. ин ҷо дуюм ҳуҷра. чӣ хеле ки мебинед дӯстони азиз, таъмири хона таъмири кӯҳна мебошад. Дар ин ҷо махсус як бо ҷои алоҳидаам ҳаст, як ҳуҷрачаи алоҳида ҳаст. Метавонед ҷои курпачамонӣ ё ин ки шкафмонӣ кунед. ва ин ҷо двори хона дӯстони азиз. Минтақаи хуб, минтақаи ором, мактабу садику дигару дигар ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳастанд дӯстони азиз. ва ин ҷо сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. дар даруни ин ҳуҷра боз дар ҳаст, роҳ ба балкон мебошад. ин ҷо ҳамом ва ин ҷо бошад ҳоҷатхона. дар ин ҷо як ҳуҷрачаи дигар, кухни мебошад дар ин ҷо дӯстони азиз, ошхона. ва ин ҷо бошад балкон аст. хона бо барқ ва об таъмин мебошад. фақат ки дӯстони азиз таъмири замонавӣ надорад, тамом. хона таъмири кӯҳна дорад. мегирен, таъмир мекунед, як хонаи хушрӯъ мешавад. се хонага бо масоҳати умумии қариб 70 метри квадратӣ дар 5-ум ошонаи бинои советӣ. нархаш бошад $35,000. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран, рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран, ватсап ва имо доранд. аз номи канали Думти Ҷ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад. омада аз пеши дида савдо кунед дӯстони азиз. нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. фурсатро аз даст натиҳен одамоне ки хоҳиши сехонага дар бинои советӣ доштанд. марҳамат дӯстони азиз, хона таъмир надорад. аз ҳамин сабаб нархаш нисбати нархи дигар сехонагаҳо арзонтар аст дӯстони азиз. бо ин нарх сехонага дар доми советӣ ёфтан қариб ки номумкин аст. хона ҷойгир аст дар Мардон, кӯчаи Борбад 94 ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама 907 455 15 дар ватсап ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.